ассалому алайкум духтаро, чӣ шумо ҳамаатон назми саломатиатон назм умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳаститон. ман инҷа билинҷик тайёр мекардаги ҳозир кай вайш тайёр кардам. чӣ мегӯдин тесташа ҳозир пухта мегирам. духтаро, имрӯз якуми рӯзи каталогамон аст. коргарои компания Фабелик аллакай маошашона соати 12 шаб гирифта буданд. ҳама хурсандона мана бо якум рӯзи каталога пешваз гирифта кора сар кардем. духтаракое ки нав ба компания Фабелик ба кор омадаги ҳаститон, ба ҳамаи шумо муваффақият духтаро. ягон вақт роҳ уфтода нашавитон, ҳама вақт ба пеш қадам занитон. мана мобоин баъд калон маош гирифта мегардитон. як вақтое мешад ки худо хоҳад ба наздикиҳо ана касоне ки дар компания Фабелик ҳоли корро оғоз накардаги ҳаститон, духтаро метавонитон ки ватсапи мо муроҷиат кунитон. масъалаи кор ҳамаша ман маълумоти равон мекунам, ба осониш корро мефаҳмонам. аз шумо яке аз пешқадамтарин директор тайёр мекунам. худо хоҳад ки агар ки хоҳиш кор кардан дошта бошитон духтаро, баъд вақте ки директор мешавитон, аз тарафи директоротон шумо ба ҳам мо ёд метиҳем кора бепул меомӯзонем, дастгирӣ мекунем, ҳама тарафа дӯстӣ пайдо мекунед шумо. боз плюс вақте ки директор мешавитон, бар замми бонусе ки компания шумо метиҳад, ҳозир бонус 80 000 булиштагӣ аст. бонус просто обычный бонус, танхе гӯем комплимент барои шумо директор шудагитон. боз аз тарафи наставникатон чалаи тилло туҳфа мегиританд. духтаро, чӣ қадар кори беҳтарин, маълумоти олиятон дар кор нест. вот просто представьте себе, шумо зани хонашин аз хона намебароед, баробари фарза нигоҳкунӣ, баробари кори хона. вот ман чӣ кор кардастам, ман инҷа духтарчам хоб рафта истодааст, ман принтик хусусиан бо бар замин кор кардастам. ман як телефонам ба ватсап, кай вақти хоҳам ватсап медорам, кори ман оғоз мешад. вот и всё. кор ватсап кати фақат духтаро, ягон ҷо қини надорад. маълумоти олӣ, забони рус кати гап зан, ёки навис кун, ягон ҷо рав намегӯ духтаро. вот ваш телефон на руках и всё. все хоҳиши кор кардан дошта бошед, шумо аллакай дар муддати котоҳ мешад ки директори пешқадаме ки аз куҷо медонед, мисол ҳамаш бо ҳаракат бо меҳнат мешаваду халос. меҳнати мо ин чи вақти холигиҳомона камтарак барои ҳамин кор сарф кардан, барои интернет ба дар омадан, барои видео тамошо кардан, барои ютуб башиштан, сериал тамошо кардан мо вақт меёвем, умромаи сарф мекунем. неки барои камтарак дар компания Фабелик кор кардан бисёриҳо мелангад. просто ман наметонам, чӣ наметонем, вот что может быть, что мо натонем. маълумоти олии шумо дар кор нест ку, навис карда иштан, неки ягон чиза математикаи ёд гирифтан дар кор нест ку. вот просто элементарно суҳбати озодона, суҳбати дӯстона, апа хоҳар шуда ҳамаи мо кор кардастем, понимаете. масъалаи харид карданаш бисёриҳо мегӯянд ки харид кардан дар кор, ман харид кардан наметонам. хай ин маҷбурӣ не ку духтаро, маҷбурӣ не. в целом бисёриҳо кора неправильно қабул мекунанд. бисёриҳо мана ҳар дафъа бояд харид кунӣ. хеле шумо мақсади корро фаҳмидантон дар кор духтаро чӣ мақсад дорад вообще умуманда, чӣ кор кардан дар кор ки ба маоши хуб бароятон. ҳар якта ҳамин чиза шумо аввал ёд гиритон. харид кардани шумо 30 секунду вот срочно бояд харид кунӣ, бояд ҳар дафъа харид карда истӣ. ин гап дар харид нест ку, гап дар маънои корро фаҳмидан. ҳамин потребители мо и так ҳамин всю жизнь ҳамаи мо потребитель. собуни, шампунь, порошок, капля для мытья посуды, средствоҳои полшӯӣ, дигар средствоҳое ки барои хона тозагӣ, озодагӣ саркор мешавад. ҳамаи ин чизои мо мехарем, намефаҳмем просто баромада харидостагиҳомона. вақте ки аз компания Фабелик харидорӣ мекунитон, шумо фикр мекунитон ки ман харидостам, сарф кардостам. нет же, ҳамон чизе ки мо мехарем аз магазинҳо, ҳамон бо символи нархи дастрас кати арзонтар мехарем. например ҳамин чизои даже наоборот аз компания Фабелик. боз бар замми ин ҳамкории беҳтарин пайдо карда шумо кор мекунед. бовар кунед духтаро, ҳамин рӯз кора сар кардитон, пагоҳ худатон ба раҳмат мегӯедон ки ин қадар кори беҳтарин ба шумо соҳиб шудитон, не сдались. понимаете. вот як вақтое буд ки манам аз кор мебурам, ман дар кор не, ман чӣ кор мекунам, ин кораш қиин мегуфтам. агар ки ҳамҷа ман здаватса карда мебуромадам, ҳозир бошад 12-13 000 сомон намегирифтам ҳар 21 рӯз. понимаете. агар хоҳедон ҳар 21 рӯз ҳам хеле маошҳои беҳтарин гирифтан. ман соати 12 шаб маоши ман гузашт, сразу модарам равон кардам. соати 1 шаб, 1:30 шаб буд по тем более равон кардам ки зарплатам гузашт, нигоҳ кунед, гуфта да чӣ қадар хурсанд шуда. модари манам хурсанд, чӣ қадар давом мекунанд. падарам модарам хурсанд ҳастанд ки ман ин қадар кори беҳтарин ёфтам. шарт ва зарур нест ки кӯдакам монда садик ба дода сарсон шуда кӯчаҳо багардам, ҳавоҳои хунук ба кор кунам. мисол ҳамаи хурсанд падару модарам. амри ватсап ман навистон, аз ягон чиз натарситон, дӯстона озодона суҳбат карда, дугона шуда, апа хоҳар шуда кора пеш мебарем. ҳозир бошад мо духтаро вай мондагӣ ҳастем, туҳфаҳои беҳтарин мондагӣ ҳастем барои коргарои нави компанияи Фабелик. вақте ба кор медароитон, консултантҳои мо, сарчи консултантҳои мо ҳам участвоят мекунанд. розыгришҳо духтаро мо телевизор мондагӣ, шоҳҷоиза телевизори беҳтарин, гӯшовори тилло, чаллаи тилло,
якта намазники беҳтарини хушрӯ, намазник боз набор касрулҳо уже ёдам ба нест рости гап чию чӣ мондаги будем, боз пилисос, хулоса амин ва ғайраҳо мондаги ҳастем. Вақте ки шумо ба кор мебиёедон, яке ҳамин падаркаҳои бурд карданатонам мумкин. Духтаро просто представить кунитон, да аз хона намебурӣ, те дастгирӣ карда, ҳаракат карда ёрдам мекунанд ки директор шавӣ. В-третьих, шумо директор шавед, агар аз тарафи компания 80,000 рубл, агар ки даже шумо ҳаракататон нақсар бошад, 160,000 рубл карда метавонед гирен. 80,000 рубл не, 160,000 рубл удвоить карда гиришта метавонед. Боз плюс аз тарафи наставникатон чалои тилло мегиритон. Боз бар зами ин як бизнеси калона соҳиб шуда ҳар 21 рӯз маоши калон мегиритон. Духтаро, вот почему нет? То директорстон албатта шумо маошитон мегиритон. Шумо консультант мешаведон, старший консультант, лидер, старший лидер, вице-директор, старший вице-директор, баъд директор мешаведон. То вая шумо маошитон гирифта мераведон. Барои ҳамин духтарон, ҳама шумо муваффақият коргарои компания Фабелик. Ман ҳамаи шумо боварӣ дорам ки шумо яке аз пешқадамтарин директорҳои компания мешаведон. Не сдавайтесь. Ягон бор сдаваться кардана вообще аз калатон броварда партоитон. Нет, такого нет, чтобы сдаваться кунитон. В бизнесе калонба соҳиб мешавам, офисама мекушам, одами пешқадам мешавам, директори пешқадам мешавам. Фақат ҳамин чиза фикр карда гардитон. По-другому невозможно, по-другому не может быть. Китобои Саидмурод Давлатова хонитон беҳтарин китобҳо доранд устод. Так инҷа вот арахис жареный. Аз куҷо аз печорочка заказ карда идам, аз куҷое заказ кардам. Так, наш бошад мемонад. Духтарчам пока хоб, ман бояд ягон чизе тайёр намекунам. Нахочарам ром дастмандина хомӯшро бичара нахтам дадам. Бегоҳ дер шудаги бошадам. Ман хеле видеоҳое ки просто гап занам, кор карда, хеле видеоҳом беҳад кам. Это наоборот проще, потому что ман просто мегирам, монтажба соединить мекунам, якчанд қисмаша. Всё мепартам, уже видео тайёр гӯем. А я вот корма зиёд карда, дига ба аввал камера мекунам, просто бисёри вақт кӯдакҳо додвой мекунанд, овозо баланд, барои ҳамин чӣ намекунам. Барои ҳамин фақат озвучка мекунам, да, музыка мемонам, озвучка мемонам, анам хел. Духтарам ман дидам ба шавқ якта видео кардам. Чӣ қадар вақтам барои видео сарф шуд, то кӯдакҳои ҷимоим кардам, то шавара малака ба кор гусал кардан вақт омадагӣ буд. Всё равно ҳамон видео кардам. Як табрикот буд барои ҳамкорон. Ҳамон ҳозир мемонам. Ҳайф нашуд ва видео успех накардам, просто ман монтаж карда, загрузка кардам ба кор бисёр буд. Дина охирон рӯзи каталог. Анам хеле ҳозир ин видео вай карда мемонам, хуш карда мемонам. Беҳуда удалис накунам, чӣ қадар вақтам сарф кардам, жалко просто. Тамом духтаро, тайёр карда шудам, қариб блинчико макам. Қариб ки дигар мондааст. Нозиям нашам шам. Баъд посудашӯӣ, кору бор. Духтарчам ҷа бедор шуд. Надеюсь, ин додвой намекунад? Да, семья? Надеюсь, ты не будешь плакать, почему? Ты старак бояд вай кунам. Корои хона махнаму. Бачнам сари телефон ба корам сар кунам ки имрӯз ман так соат 2:30 шудааст. Ана аллакай қариб соат 3 шудааст, вале ман кора сар кардаги нестам. Кори ман телефон ба духтаро. Рабочий день еще не начался. Почему? Потому что ман кори худам тамом накардем. Идеально, духтаро, идеальная работа. Еще а куҷо метавони хеле кори беҳтарина. Так что якти дига блинчика гираму. Баъд шишта видео монтаж карда, хушрӯ карда. Горкой сар кардем. Маленькие девочки. يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد في الغرام أحلى من الأغاني من كلمتين من سلام ببقى حد تاني لما يميل قلبنا ويا يميل كلام عن
духтарои азиз, имрӯз охирон рӯзи каталогамон аст. Ба ҳамаи он коргарои компания Фабелик муваффақият. духтаро имрӯз коргарои компания Фабелик ҳамашон соати 12 шаб маоши худро мегиранд. касоне ки нав кора сар кардагӣ ҳастанд духтарако, ягон вақт рӯй офтода нашаведон. Ягон вақт ягон одаме ки мисол аз ҳамаи компания Фабелик ҳозир доходҳои миллион мегиранд, онҳо якбора пешравӣ кардагӣ нестанд. обязательно оҳиста зина ба зина сабру тоқат карда меҳнат карда баромадагӣ ҳастанд ба ҳамин зинаҳои баланд. шумо камтарак меҳнат кунедтон, ҳар 21 рӯз маоши калон гирифта метавонедтон. Сейчас моя цель ин ҳар 21 рӯз ақаллан 300 000 рублей гирифтан ҳар 21 рӯз ақаллан, потому что вот я сейчас 100 получаю, 100 с копейками, ну не шикую, так скажем, да, ҳар 21 рӯз 200-300 000, 400 000 шуда меравад, 50 000 шуда меравад. Мана ҳастан кунастан ки аз мо боло мегиранд, аз 50 000 зиёдам мегиранд, миллионам мегиранд ҳар 21 рӯз. бисёре просто чагум бовар наметам, потому что я як вақтҳои манам бовар намекардам, ба ей мегуфтам ра биё ҳамин гапои ман нагу, бовар намекардам, потому что ҷаҳонбинии ман маҳдуд буд настолько. ҳар як он духтараке ки ба компания Фабелик нав ба кор омадагӣ ҳастон, сабру тоқат духтаро, сабру тоқат, муваффақият таманно дорам ба ҳар яке шумо. манам як вақтҳои нав омадагӣ будам, ҳаяҷонанда будам, манам наметонистам ки чӣ хел карда пешравӣ кунам, чӣ кунам, аз куҷо кора сар кунам, метавонам наметавонам, биёмам корам, партаям, биравам, но куҷо мебаравам, куҷо. ягон компания нест ки ҷои компания Фабелик гирад. ин гуна ассортименте ки компания Фабелик дорад, ягон компания ба нест. ин хеле нарху навоҳо, сертификатҳои ҳалол, ягон ба фикри ман ки ягон компания ҷои компания Фабелик гирифта наметавонад. барои ҳамин духтаро ҳаракат кунедтон фақат ба пеш. ягон вақт роҳ офтода шуда як ҷо нашинтон. ин зиндагии мо ҳам хел гузашта рафтост, рӯзои мо як соли мо як моҳ боин гузашта рафтост духтаро. барои ҳамин ҳаракат кунедтон, просто так нашинтон. ҳозир вақти беҳуда сарф кардан нест дар интернето. всё равно вақти мо, умри мо интернет мегузарад ва мебаравад. всё равно хоть мы работаем, хоть нет, всё равно вақти мо гузашта рафтост. поэтому духтаро ҳаракат кунедтон. касоне ки ҳоли кор ба надаромадагӣ ҳастон, ҳоли номнавиштагӣ нестон компания Фабелик ба мехоҳедтон пулҳои калон ҳар 21 рӯз ба даст биёртон, номери ватсапи ман метавонед ки ман ба нависитон, ман шумо командаи худам ба регистратсия мекунам, ҳаракат мекунам ба шумо ба осониш корро ёд диҳам. самое главное ин аз ҳама пулисҳои калони кори мо ҳамин аст ки ҳар 21 рӯз шумо метавонед ки маоши калон гирифтон, аз хона набароедтон. маълумоти оли шумо ягон ҷо дар кор намесад. инҷаба кӯча баромада фурӯхта гаштан дар кор нест, забони русия донистан вообще дар кор нест. метавонедтон ки ба ҳазур корро сар кунедтон, шишта кади кӯдакотон баробари кори хона ҳар 21 рӯз маоши калон мегирифтон, бизнеси калони худатон месозитон, шавҳаратон ба ёрдам мекунед, камтарак меҳнат карда просто так хона ва сериал тамошо карда намешинтону дар бари шавҳаратон истода камтарак ҳам бошад ки зиндагӣ ва аввал камтар ёрдам додана сар мекунедтон, баъд оҳиста ин бизнеси шумо бизнеси семейӣ мешавад. потому что шумо як ҷо ба намеистедон ку калон мешавад бизнеси шумо оҳиста офис мекушоедтон, гуфти гапо собственный офиси худатон. это же круто духтаро. барои ҳамин ҳаракат кунедтон духтаро, як ҷо ба наистедон, бовар кунедтон, умри шумо хел гузашта рафтост, ояндаи фарзандотон обязательно фикр кунедтон, обязательно. анем хел духтаро, раҳмати калон барои таваҷҷӯҳатон. номери ватсапи ман ҳама вақт метавонед ки муроҷиат кунедтон. каситон суҳбат мекунам, кора фаҳмонда, номнавис карда, кора сар карда, аз шумо як директори бақувват тайёр мекунем. худо хоҳад ки